нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо як қонуни нав, яъне як лоиҳаи нав пешниҳод кардам барои қонуни нави хизмати ҳарбӣ. Ҳозир мо нусхаи қонуна ба шумо мехонем, бо диққат гӯш кунед. Шӯрои маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қонуни нав дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро ҷонибдорӣ кард. Рустам Шомурод, раиси кумитаи маҷлиси намояндагон оид ба тартиботи ҳуқуқӣ, мудофиа ва амният зимни ҷаласаи шӯро аз ҳадафҳои қонуни нав гуфт. уҳдадории ҳарбиро шаҳрвандони ҷинси марди ҷумҳурии Тоҷикистон қатъи назар аз миллат, нажод, забон, эътиқоди динӣ, мавқеи сиёсӣ, вазъи иҷтимоӣ, таҳсилот ва молу мулк ки аз ҷиҳати саломатӣ ва инкишофи ҷисмонӣ қобили адои хизмат мебошанд, инчунин шаҳрвандони ҷинси зани ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба талаботи муқарраршуда ҷавобгӯ буда аз рӯи ихтисосҳо барои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳо ва воидҳои дигари ҳарбӣ ихтиёран тайёрии заруриро гирифтаанд, иҷро мекунанд, изҳор доштааст Шомурод. Дар лоиҳаи қонун тартиби нави хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ пешбинӣ гардидааст. Айни ҳол шаҳрвандони дар ҳайати эҳтиётӣ қарор дошта сол ба сол бинобар сину соли ниҳоӣ дар ҳайати эҳтиётӣ будани кам шудан истодааст, ки ҳангоми сафарбарӣ ё ҳолати ҷанги пуррагардонӣ ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини амнияти кишвар мушкилиро ба миён меоранд, омадааст дар иттилоот. Таъкид шудааст ки татбиқ намудани чунин намуди хизмати ҳарбӣ ба зиёд гардидани шаҳрвандони ҳайати эҳтиётӣ ва ҷалби бештари ҷавонон мусоидат намуда, саркашии онҳо аз иҷрои вазифаи конститутсионӣ бартараф мегардад. Тартиб ва андози маблағи хизмати ҳарбии мазкурро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян месозад, афзудааст котиботи маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне дар ин лоиҳаи нав бештар барои ҷалб намудани шахсиятҳое ки сину солшон ба хизмат кардан расидагӣ ҳастанд, дар ҳамин гуна сухан гуфтагӣ ҳастанд ва боз дар бораи пардохт кардани пул барои ҳамун шахсиятҳое ки дар хизмати ҳарбӣ қарор доранд, мумкин аст, имконият ҳаст ки ҳамун маблағеро ки дастрас мекунанд ҳар моҳа, ҳамура ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёдтар бигардонад. Ва инчунин боз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид кард ки дар ҳолатҳои фавқулода аз сабаби норасоии ҳамун солдатҳо дар вақтҳои лозима бояд ки ҷавонон ҷалби зиёд карда шаванд барои даъват кардан ба хизмат, барои адо кардан ба хизмати ҳарбӣ. Ва боз инчунин дар ин лоиҳа барои занон омадагӣ ҳастад ки ҳар заноне ки соҳиб маълумот ҳастанд ва хоҳишманд ҳастанд ки мисол мегирем, агар ба тарзи содатар бифаҳмонем, занҳо агар ки хоҳишманд бошанд, ӯ шахсиятҳо метавонанд ки дар дохили ҳамун частҳо кору фаъолият кунанд. Дар ин нусха ҳамин гуна дар назар дорад ки хоҳишмандон низ метавонанд муроҷиат намоянд ва дар ҳамун частҳо ё ки дар балитсаҳо барои ҳамун солдатҳо кору фаъолият кунанд занҳо низ. бародарони азиз, ҳамин буд қонуни нави хизмати ҳарбӣ ва акнун ҳозир як камтари дигар маълумот ба шумо мерасонем, чунки дар ин бора саволҳо будан аз ҷониби тамошобино ба мо. Чандин нафарҳо савол доданд ки оё даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аз кай шурӯъ мегардад? Бародарони азиз, ҳоло хела вақт ҳастай барои призви баҳорӣ оғоз шиданаш, яъне ки аз 27 март фармон мебирояд ва аз ҳамун пештарак аллакай ба хонаи ҳар яки мо шумо, ҳар як нафаре ки сину солуш барои даъват кардан ба хизмат расидагӣ ҳастай, ба хонаҳои ҳар яки мо шумо повиска равон мекунанд ва пас аз 27 март фармон қонунӣ мебирояд барои даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ то моҳи мая идома мекунам. ва чандин нафарҳои дигар оиди як чиз савол бисёр додагӣ ҳастанд ки оё хизмати ҳарбӣ
моҳш ё ки солш кам карда шид аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки не. Мутаассифона хизмати ҳарбӣ аз вақти пеш хеле ки 2 сол бад айни ҳол 2 сола дар бар мегирад. Вале дар соли 2019 ра ахираш як лоиҳа пешниҳод кард Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои кам кардани моҳи хизмат ва хостанд ки хизмата 1 сола кунанд, вале мутаассифона ба фикрам ки чиз қабул нашид, лоиҳа бекор карда шуд. Айни ҳол хизмат хеле ки 2 сол буд ҳамухе боқӣ мондагӣ ҳастад. Тамошобинони азиз, ҳамин буд камтарак маълумот дар бораи қонуни нави хизмати ҳарбӣ. Видеоро ҷамъбаст мекунем. барномаҳои нави моро интизор бошен. дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.